имрӯз тоҷикистону қирғизистон давраи навбатии гуфтушунид оид ба қитъаҳои баҳсноки сарҳадро оғоз мекунанд. баргузории вохӯрӣ аз 10 то 16 март дар душанбе ба нақша гирифта шудааст. ҳайати ҳукумати қирғизистон аз 10 то 16 марти соли 2023 бо ҳамтоҳои худ дар душанбе вохӯрда масъалаи таъин ва аломатгузории қитъаҳои умумии сарҳадӣ давлати байни кишварҳоро баррасӣ мекунанд, гуфтааст намояндаи ҳукумат. ба гуфтаи ӯ ба ҳайати гурӯҳи кории қирғизистон дар вохӯрии мазкур таҳти сарварии намояндаи махсуси ҳукумат оид ба масоили марзӣ Назирбек Борубаев моҳи декабри соли 2022 пас аз вохӯрии ҳайатӣ дар Боткент зикр шуд, ки ҷонибҳо тавсифи лоиҳавии гузаштаи хаттии сарҳадии давлатиро ба масофаи 766 километр иҷро намуда ҷиҳати идомаи корҳо нақшаи ҷадвали вохӯриҳо барои соли 2023 мувофиқа карданд. ёдрас мекунем, ки нимаи моҳи сентябри соли 2022 ваз дар сарҳади тоҷикистону қирғизистон бори дигар шиддат гирифт. ҷонибҳо ҳамдигарро ба ташанниву ваз айбдор намуда дар бораи мавриди тирпаронӣ қарор гирифтани деҳаҳои назди сарҳадӣ хабар доданд.